ирӯз я навор партуфтум дар бораи магазин маҳкам шид ку духтаро игрушкаҳои фасони қимати 50 сомон шидагай куртка комбинзон ҳамаш 50 сомонӣ шидагай ку инами ҷадай духтаро маркази савдои Зарафшон дидена рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан инами подвал мефурӯyen духтаро ряди ростакӣ меравен тамоми намудаш ҳаста амҷа бо персент мефаҳмонанд то на оз дар давомаш игрушкаҳоро мемонам биненда 50 сомонай шок тамошобино нигоҳ кунед ман шумода ҳозир як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам биёен ҳатман ина биёен харидорӣ кунед инамҷа чизе мебинед игрушкаям ҳаста янам хел комбинзонои фасони качествои зурай ку ира бинед чихе буракои фасонай ана миноям ҳамаш акция шидагай магазини зур буд брендови маҳкам шидагай ҳамаш 50 сомон духтаро успед кунед чизе мегирен 50 сомон игрушкаҳои фасон обуфои хушрӯ инами комбинзон худаш 250 сатсима комбинзонай иҷода дига моделҳоям аст лекин нархошона ҳамагӣ 50 сомон кардаган баъд медонен чи игрушкаҳои фасон доранд духтарако ҳар хела развивашкаҳои хушрӯ доранд инами нигоҳ кунед инами лепкара диден чанд намуд мешава ҳами чиз бовар кунед 200 сомон я 150 сомон кам нестай лекин иҷода тамоми намудуш 50 сомонияй ина марамат метавонен биёед маркази савдои Зарафшон рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан подвал даян ман рақамашона мемонам дар бораи даставка ё ки барои савдо агар гирифтанӣ бошен ку биёен ина ба ҳазур тамошо кунен интихоб кунен харидорӣ кунен омада наметонен нависен шона бо катишон дар бораи даставка суханронӣ кунен нигоҳ кунен ҳамсӯҳбат шавен як боракак ира бинен ман як чанд моделакша нишонтон метиҳам бовар кунен ягон ҷодаи нарх нестай касе барои савдо мегира ку тамошобино бурд мекунен ина ҳамаш бори оригинал ҳамаш бори фасон нархҳои беҳтарин ира бинен охи духтарако анами нодидена качествени анамха угичои фасоне ки нархаш 300 сомон 250 сомон буд магазин маҳкам шидагиай нархаш 50 сомон ина барои мактабам биён харид кунен ира бинен тамоми намудуш нигоҳ кунен борои босифати беҳтарина ина балед ки як бурак нархша бинда ҳамҷа чанд сом наистагай мана марҳамат ҳозир 50 сомон короче 90 чанд сомон я 100 чанд сомон ина тамошобино дидена нарха 50 сомон кадомеша гирен 50 сомон коробкаош катяй магазина маҳкам кадаган ина мино ҳамаш фирмини борояй брендови борояй мана 50 сомони интихоб зиёдай ира бинен борчихе бисёрай ҳар як таира нишон дода намешава тамошобино шумо беҳтараш ки биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен ҳозир биёен харидорӣ кунен духтаро ҳамин чиза мековен дуруст пас ин нарх не ки дар ягон ҷо намеёбен 3 баробар баъзеи арзон шидагай марамат игрушкаям доранд ина хе обуфои фасонам доранд ина моделакора бинен охи агар барои савдо гирен ина барои савдоям ҳамин 50 сомай донаям 50 сомонай биёен маркази савдои Зарафшон подвал рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан иҷода бисёрай беҳад моделако бисёрай мира кушолатофа чӣ дошта боша ира бинен духтарако ҳозир распаковка мекунем духтаронда бигирам бики духтарода чӣ хушрӯшаян духтаро медонен я магазин маҳкам шидай бовар кунен ҳамин қадар буракои фасони необычни доранд ҳамаша 50 сомонӣ кардаган иҷода ва ира бинен духтаро 50 сомоне ва ина мино ку ҳамаш дарунша нигоҳ куненда якташ чӣ дора обуф дора якташ шонача дора дарунаш ҳамаш архела куклачаша бинен чихе оригинали хушрӯвай ва ира бинен нохи духтаро инами комплект ина бо вайш падарка хоначаш падарка мешава сумкачаш диден чихе хушрӯвай ина обуфу ҳама чӣ доран ин дури пакетико ҳар чӣ доран хулоса 50 сомон я бурак бо пакети дигариро вай кунем нишонсем ҳозир ина яктаи дига пакет буд ку ина барои бачаҳоям ҳастай конструктор ини хеле наборо ичи боша бовар кунен ҳамин қадар игрушкаҳои хушрӯ ҳамаш бори оригиналай духтаро ира бинен ҳар чӣ мекунан ку гудако формочкаош кати диден духтаро ин хеле ранги пластилин ранги хамирака чи хеле айда чанд бора мешавада мисол истифода бари ина марҳамат 50 сомон тамоми модело иш чӣ боша вира бинен духтаро развивающий бозичаҳои фасоне ки 200-250 сомона ана мира ман мегирам тамома ана мира мегирам тамошобино нигоҳ кунен иққахшрӯвай и медонен кӯдак бозӣ мекуна ку вай дандонаи амира тоза мекунам хе стоматолог боре ана и бахшрӯвай як буракак бинен и медонен чи детский коврикай ай болошам хе игрушкача омадагай диден чихе необычный фасон ишам 50 сомон мана иношам 50 сомон
фаромӯш кардам. Духтаро бори хушрӯра дидам, дигар шумо да суроғара нагуфтам. Биёед. Маркази савдои Зарафшон, подвал рӯ ба рӯи боргоҳи сухан. Бор бисёрай ҳама да мераса духтаро барои савдо гирен. Ина биёен барои савдо бигирен. Дона обтобиш ҳамаш як нарха, я? Дона обтоби ҳама як нарх 50 сомон. Уна уҷада бо чизе дига аста человек паук. Ира бинен охи. Инимҷа ҳам бисёра бояд чи дига ёфтум. Бесилату фатки я бураки фасони дигаи хушрӯ ёфтум. Ина марҳамат набора диден духтаро. Марҳамат касе ки магазин дора ку бовар кунен. Иҷа ҷои шумоя биёен. Ичия? 50 сомон. 50 сомон ишам хушрӯ. Ана моделу мана модел. Ичи боша? 50 сомон. Вира бинен духтаро медонен чиай? Раҳи поездай мана нигоҳ кунен бо детски площадка ҳар чизак дора дурунушда. Ина мино ҳамаш 50 сомониай. Бовар кунен духтарако нархои шок, нархое ки ягон ҷода нестай 50 сомони. Иҷара ку бисёртар магазино биён бихаран ку бурд мекунан. Барое ки ин нархе ки ино дода истанд да ҳамун ҷои ҷош да Гуанҷу Туркия ҳамин нарх нестай. Мана марамат тамошобинони азиз. Ҳатман омада аз наздик дида харидорӣ кунен. Ва ира бинен духтарако инамҷа чи игрушкае дидастен биненда чихе калони хушрӯа я ҳамаш 50 сомон. Бовар кунен духтарако шок и хели нарх ягон ҷода неста. Ира диден фасониша диден 50 сомон дидена ина 400 сомон бор 50 сомон. Иҷода ҳам қадар борои фасон бисёра инем тамоми намудаш 50 сомон. Чизе ки мегирен ин иша биненда чихе хушрӯа и домик на колёса хай ма дурушта бо чанд намуди дига игрушка дора духтаро мана марҳамат ва ина мучабин ё ҳар хела бозиёи хели развлекательни бозиёи ва яне барои гудако да беҳад хушрӯ бозиёи фасон мана марҳамат инҷа бо слайм месозанд инем коробка чизе ки мебинен ку ҳамагӣ 50 сомонай ҳамаш бори качествени борои фасон я бурак бутекӯи чӣ боша ира бинен ҳар хела бозия тамошобино ира бинен баъд медонен духтарако ҳастай куда телевизор нишон метия опыт мегзаронанд слайм мекунанд ам хеле чизакоям бисёр доранд ҷада нигоҳ кунен коробка ҳаминошам ҳамин нархай 50 сомон чӣ боша бо ира бинен ба шапкача дошта дидена тамошобино анаҳа ту савдогар намебро хулоса нигоҳ кунед 50 сомон чизе мегирен 50 сомон ин магазин маҳкам шид дӯстони азиз барои ҳамун чӣ боре ки доранд ку нархи арзон кати пешниҳод кардагиянд мана марҳамат игрушкошон бисёри бадай мана курткаву инам хеле комбинзону пояфзолу лунчика бинен мана иам бозиай фаҳмиден иам 50 сомон мана ин ваяй духтарако мыльни пузырай ина диден ва ёшкати овошкати инам 50 сомон мана хулоса чизе ки мебинен намеша охи тараф боло биромада намешава агар намебиромадам нишонтон медодам анамҷада бомқа игрушкои необычни фасон бисёра ва ё ҳамаш 50 сомониай маркази савдои Зарафшон даян рӯ ба рӯи боргоҳи сухан тамошобино подвал даян ина биёен инамҷа чизе мебинен 50 сомон тамошобино нигоҳ кунен иҷада чиай сумасшедшие учёные ҳастай бозиай ку ина кудако хичон ҳар хела опыт ҳар хела ва яко мегзаронанд дидена ино безопасниянд об кати мисол нигоҳ куненда ранго ҳар хела мешава хулоса мана бозиёи химиявиай безарар ҳамин чиз 200 сомонай лекин магазин ки маҳкам шидагиай инами чӣ бора ки фасоне ҳастай бори супермаркет бори қимат ҳамаш 50 сомия иҷада марҳамат метавонанд ки нависен шуна доставкатон кунанд хеле бурако бисёрай манам нигоҳ кунед ва иёша бинен ҳамха бисёрай хеле борои фасон шумо вақт дошта бошед омада тамошо кунед ина бигирен кадомашам мегирен ҳамин чизакора ҳамаш 50 сомонай марҳамат маркази савдои Зарафшон рӯ ба рӯи боргоҳи сухан подвал даянд